قریب 4 سال من 4 کвадрат ам аз зиндагӣ 2 ба 2 инам кровати хоб инам як курсӣ нишаст дошт як ҷои дастфурӯшӣ ҳаминҷа чанд бор тирборон кардам раҳмати калон ба ёд овардем як лаҳзаи саҳифаи таърихи қадимаро ҳамин аст агар азоб намекашидем имрӯзода намерасидем ҳоле ин ҷои хоб чанд бор терак карданд дар шаҳри хуҷанд назди театри камоли хуҷандӣ 75 кас ярадор шуд аз он ҷумла худи ман 2 кас вафот кард 2 кӯдак аз халқҳои вай то ҳозир дар по мондагӣ аст 6 маротиба тақдир дар Бадахшон агар ба ёдтон бошад ман гуфта будам ман барои сулҳу ваҳдати миллии мардуми тоҷик ҷони худро нисор мекунам лекин сулҳро ба Тоҷикистон меорам